дар Русия рейдҳо алайҳи муҳоҷирони меҳнатие, ки дар ҷойҳои тамаркуз гардиданд, аз миёнаҳои моҳи май шурӯъ карда то ҳол идома дорад. ба касе пӯшида нест, ки рейдҳо бо истифода аз зӯроварӣ, бераҳмонаи ҷисмонӣ, бо таҳқири шаъну шарафи мусулмонон, таҳқири ибодатгоҳҳои онҳо сурат мегиранд. Шабакаҳои иҷтимоӣ бо наворҳои гуногуни нангин аз рейдҳои мазкур пур гардидааст. Врываться в мечети, в обуви. До этого в другой подмосковной мечети газ пустили прихожанам. Если не это нацизм, то какой он бывает? дар пасманзари мушкилот дар ҷанг бо Украина, Русия камбуди шадиди афсари пиёдагард дорад. аз ин рӯ онҳо дар ҷараёни рейдҳо на шаҳрвандони хориҷӣ, балки баръакс ҷавононеро муайян мекунанд, ки чанде пеш шаҳрвандии Русияро гирифта дар комиссарияти ҳарбӣ аз қайд нагузаштанд. ин гуна шаҳрвандонро хадамоти дахлдор ошкор карда, фавран ба комиссариятҳои ҳарбӣ ирсол мекунанд ва ё дар ҷои ҳозир даъватномаи ҳарбиро ба дасти дастгиршудагон месупоранд. Те, которые все-таки купили эти военные билеты, они, все равно картотеки личных дел есть. Я думаю, что рано или поздно вызывать их будет, если этот вопрос, конечно, выяснится. ҳамин тариқ рӯзи 8 сентябр дар чанд шаҳри Русия пас аз намози ҷумъа дар масоҷид, маъмурони полис баромадгоҳҳоро баста ва асноди намозгузоронро тафтиш карданд. дар наворе, ки хонандагони радиои озодӣ фиристоданд, дида мешавад, ки чанд муҳоҷир аз афсарони полис фирор мекунанд. ба гуфтаи муҳоҷирон, рейдҳои полис ахиран ба муайян кардани шаҳрвандони нави Федератсияи Русия нигаронида шудааст. бинобар ин қаблан доштани шиносномаи Русия барои муҳоҷир имтиёз буд. шахс аз пардохти патент озод гардида аз тафтишу рейдҳо наметарсид. акнун шиносномаи Русия ба соҳиби худ хатари марговар эҷод мекунад. Граждане, минуточку внимания. Будьте доставлены в военный комиссариат районный для дальнейшей постановки на воинский учет. нозирон қайд мекунанд, ки дар пасманзари як силсила нокомиҳо дар ҷанг бо Украина, режими Русия талош дорад сафарбаркуниро то ҳадди имкон ба таъхир гузорад ва эҳтиёҷоти мардумро дар ҷабҳаҳо бо муҳоҷирони меҳнатӣ, ки шаҳрвандии Русия гирифтанд, пур кунад. қобили зикр аст, ки маъракаи маҷбур кардани муҳоҷирон ба ҷанг бо рейдҳои таҳқиромез ҳам дар расонаҳо ва ҳам дар шабакаҳои телеграмии тарафдорони Кремл ба таври густурда инъикос ёфта, эҳсоси миллатгароиро дар миёни аҳолии Русия фаъол мекунад. чунин барангехтани кина дар навбати худ боиси афзоиши озори муслима занон дар шаҳрҳои Русия мегардад. Вы все толерантные, да? То, что у нас русских пацанов на СВО убивают, пока они здесь сидят. А что ты хочешь от девушки? Я что хочу, чтобы она снимала и нормальную одежду носила. В смысле нормальную одежду? Она хорошую одежду носит, достойную. Она Какие вопросы? лицо. И что? У нас это террористическая угроза может Послушай, быть, ты вообще кто такой? Почему ты делаешь девушке замечания? Ты где воспитан?